салом дӯстони азиз, ташаккур аз ҳамаи шумо ки бо канали ТВ Симо ҳамроҳ ҳастед. Инабад боз ҳам бо як видеои ҷолиби дигар дар хизмати шумо ҳастем. аз шумо даъват мекунем зери ин видео лайк гузоштан ва дар комментҳо навиштани ақидаҳои худро фаромӯш накунед. фиристодани видеоро ба дигарон низ дар хотир дошта бошед. онҳое ки то ин дам ба канали мо обуна нашуданд, даъват мекунем ба канали мо обуна шавед, то бо беҳтаринҳо ошно бигардед. баъд аз обуна шудан зангулачаро пахш намоед, то аз видеоҳои нави мо огаҳӣ пайдо кунед. мефармояд ҳамеша имон бар худо дошта бош. эй дӯсти ман, муҳим буданатро фаромӯш кун, то оромиш насибат бигардад. ба ёд дошта бош, ҳарчи камтар ниёзманди таҳсини дигарон бошӣ, бештар таҳсин мешавӣ. гоҳе бадтар аз дигарон буданро вогузор кунед ва хушбахт зиндагӣ намоед. фаромӯш накунед, ҳаргиз наметавонед айби худро бо айбҷӯии дигарон пинҳон кунед. ҳар гоҳе дар кор ва ё тасмиме ҳама бо шумо ҳамақидаанд, яқин донед ки иштибоҳ мекунед. агар дар мавриди мардум қазоват кунед, дигар вақте барои рафъи айбҳои худ ва дӯст доштани дигарон пайдо намекунед. дӯстони азиз, ин буд порае чанд аз фармудаҳои бузургон. агарчи видеои мо ба шумо писанд омада бошад, зери он лайк гузоред ва дар комментҳо назари худро бинависед. ҳамчунин фиристодани видео ва обуна шудан ба канали моро фаромӯш накунед. то видеоҳои навбатӣ, худо ёру нигаҳбон.